пешниҳоди бори дуввум ба Эмомалӣ Раҳмон додани унвони қаҳрамони Тоҷикистон аз ҷониби иштирокчиёни конфронси илмии амалӣ дар мавзӯи таҷрибаи оштии тоҷикон ва масъалаҳои таъмини суботи сиёсӣ дар ҷаҳони муосир ки 22 июн дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд баргузор гардид. Дар ин конфронс раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода низ ширкат дошт. Хабар медиҳад маркази матбуоти раиси вилоят. Бо дар назардошти хизматҳои барҷастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар барқарорсозии сохти конститутсионӣ, бунёди сохти нави давлатӣ, нақши бузурги ӯ дар бунёди давлати соҳиби истиқлол, демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ, ба даст овардани сулҳу ваҳдати миллӣ, амалӣ намудани вазифаҳои стратегии кишвар барои таъмини ваҳдати Тоҷикистони соҳиби истиқлол ва расидан ба орзуи ҳазорсолаи мардум аз мақомоти олии қонунгузории кишвар бори дуюм хоҳиш мекунем ки ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон унвони олии ватан қаҳрамони Тоҷикистон дода шавад, гуфта мешавад дар муроҷиат. маротиба қаҳрамони Тоҷикистон кардан вай арзанда аст. ин бори аввал нест ки ба раис ҷумҳур дубора унвони қаҳрамони Тоҷикистон пешниҳод мешавад. ҳанӯз соли 2019 ҷавонони шаҳри Кӯлобу Турсунзода бо чунин пешниҳод ба парлумон ва ҳукумат муроҷиат карда буданд. илова бар ин ӯро борҳо кӯшиш карданд ба ҷоизаи сулҳи Нобел пешбарӣ намоянд. дар ҳаёли навбатии сарвари давлат пешвои муаззин миллат президенти ҷумҳурии